салом алейкум бародарои азиз, тамошобинои канали Бобоҷон медиа. Бародаро чӣ хеле аблошкаи видео дадиден, названи видеоро хонден. Муроҷиати ма инами ҳайвон сифат да. Ма ҳақоратшку намекунамаш, худо бизана ира лаънатш куна ки видео шоз ма мемонам. Аввал видеои амира гӯш кунед. Ма просто ма гуфта будам ки ма ваъда додаги будам аввал ки ма да ягон блогер видеообращение намекунам, ягон гапи безеб намегум то ҳамун замоне ки мара таҳмат накуна, зидди ма гап назана. Ма ягон шуда кордор нестам гуфта будам аввал. омада бисёр муроҷиат мекунанд дар WhatsApp. баъзе одамо мегӯянд фалон блогер фребам кард, на иш конкурс да фреб кард, иш хел кард, ӯ хел кард. Ма любойчи ответ метам ки ма ягон блогер да кор надорам то ҳамун замоне ки ма да кор нагира. Агар кор бигира, ма дважни ӯра бо медонам чӣ хел кунам. Барои ҳамин ира ма блогер ҳисоб намекунам ака. Ира ма мустар ҳисоб мекунам, блогер не. Хелиёра худтон набинед ку амира блогер мегӯян ё ки не. Ина ма оз видеоша мемонам. Гапи амира хушру гӯш кунен. И оқи-поқи чӣ мегӯяд, ябор гӯш кунен хушру. ира ма не таҷриба собит кардае ки агар iPhone 16 бирояд 80% духтарона гап зада метавонад, на 16. 80% духтарона гап зада метавонад, на 16. Шинавидем бародаро. Ин акма ин амира чӣ бугум, маънои гапи амира фаҳмидем. Значит апаву хоҳари та 80% духтарои тоҷика дар назар дорӣ. Беномус 80% кишид апаву хоҳари хитани гуфтеста, апаву хоҳари марани айнаи дига бародарое ки ози тамошо дора, та ҳамаёра дар назар дорӣ. 80% духтарора гуфтести. Значит апаву хоҳари та барои iPhone 16 қабул мекунад. Ку ягонтат iPhone хар несте, на хоҳараш да астағфирулло. Охи та нахоҳӣ қадар придурок бошӣ. Ака та гӯё ки прикол кардӣ, ба прикол фаҳмондӣ ки хоҳари ман да iPhone 16 дар кора ку аста iPhone хар. Та чӣ қа беномусӣ? Хай ҳамин гапа гуфтӣ, намегӯӣ ки апаву хоҳари ман амтарӣ мешавад iPhone 16 бибирояд. Та куҷо 80% духтарои тоҷика дар назар дорӣ? Та духтарои тоҷика ранги апаву хоҳари худат фикр накӣ, каламуш. ма қасам хӯрда будам ки ягон зот шуда хай та блогер нестӣ. Блогер мебудӣ, хай ма мегуфтам таваккалш ба худо. Ти ҳам мусор. Одами қа придурок мешидаеда. Маънои гапша бисёриёт уже фаҳмидем. Чиба инами одамо ма ҳайрон мешам. Чиба ки ина нанхели одаморо баран охи дафшон кунанд. Айё ягон да ҷомеа ягон фоида неста. Просто мардума нами ябура ранги худаш тупой мекунад. Мардума ранги худаш тупой мекунад. Ака ма афта ба шараш ҳичи гап намезанам, ба ҳоли ҳичка намехандам. Иш да ҳичи намегум, худтон баҳо метиҳен. Не ки охи гапи амира кадомат фаҳмиден. Мақсад iPhone 16 бибирояд, духтаро намечӣ мешаванд, шишта наметонанд. Значит ҳамун ё апашо хоҳарша дида ки шишта наметонад, сраз ҳамин идея дар сари шумо видео када. Хоҳиш мекунам кадомит ки ҳами придурка инами астағфирулло амира кадом мешиноса, ҳами видеои мара нишониште. Беномуса нишонти ҳамин видеора. Мумкини дар Instagram боша. Instagram да ба гуфти худаш блогерай. Охи та тупой пеши ҳа видеора кадан аввал фикр ка апаву хоҳари худта та 80% ки гуфти очата дар назар дорӣ, хоҳарта дар назар дорӣ, апата дар назар дорӣ. Оянда духтардор шай та да астағфирулло. Та ки духтардор шай, духтари та ҳам уже iPhone ковак мешавад, iPhone 16. натари придурукҳо ба худо полни. Дигар дилам ҳамин видео куниам ба номи Алло дигар рум намешавад видео кунам. Инам хед соф ҳамин беақл мебини ба худо дигар не видеот мефора на. Та 80% нагӯ. Ҳами апаву хоҳарта мисол биёр баста. Та 80% нагӯ. Иҷа духтарои баномус иҷа пуррай. Иншолло ки духтарои тоҷик ҳамаш баномусанд. Барои як iPhone 16 тон шида гуфти гапо ки номуси хича чӣ намекунад. Значит та ҳамо апаву хоҳарта дар назар дорӣ. И гапа именно барои ҳамо апаву хоҳарат бугӯ.
барои 80% айтани 80% духтарои тоҷик гап назад. Придурок дал